турецкий тоза тройкая на тройкая тамошобино нигоҳ кунед турецкий тоза бинен фирмаи Дантелай мана марамат каседа даркорай хушрувай качестваш дута расветка дорада темно-синюю она хеле сери цвет аст все шамаста ёзди нишонтон метам нархш 450-500 сомон буд ҳозир бошад нархш скидка кати 350 сомон шудагай марҳамат 350 сомоне и то синфи 11 мешида боша размери калонай тамошобино юбкора бинен дарози хушрувай то синфи 11 меша кофточкашам хушрувай бовар кунед ҳамин турки худаш як кофточкаш 200 чанд сомай иҷада тройкара ҳамаги 350 сомон даду дестиам ки даже четвёркая риваям дорада галстукам дора четвёркара 350 сомон турецкий тоза то синфи 11 марама дӯстони азиз иҷада ду модел се моделай ина биёен бинен харидорӣ кунен духтаро борои азиза ганда фасонай гуфтигапо мамхе моделои фасони 2027 80% боруш Туркия 20% Гуанчжоу мана марамат биёин аз наздик бинен бозори Корвон тарафи Тилобозор нӯҳум дарвоза аз тарафи дасти рост якм қатор якм магазин мешава магазини Азиза мана марамат ана арзони тамошобинони азиз як нуқтаи савдо ёфтам нигоҳ кунен ҳамаш қариб бори Туркию Гуанчжоу нигоҳ кунен дӯстони азиз медонен базаркицои оригинали турки 400 сомон 380 сомон не 260 сомон 280 сомон сарафанчикои фасон двойкои хушру кофтои денис 130 сомоне бо кофтои распродажаам доран кадомаш ки кам мондагай уро бо арзони бад кардаган дениса медонен ки 170 200 сомона ина иҷада ҳамин моделои 2027 130 сомона бовар мекунен двойка тройка инами чизе мегирен ира бинен охи ҳамаш бори оригиналай 80% боршон Туркия 20% бори Гуанчжоу суроғара мефаҳмонам ҷои азизара ҳама медонам муштариҳо аллакай медонанд ки чӣ қабораи хушрӯ мебиёра азиза мана тамошобино касоне ки намедонен суроғара мефаҳмонам бихезен барои кӯдакотон биёен харид кунен ай синфи 1 то синфи 11 бори оригинал аз ҷои азиза пайдо мекунен бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро инами нӯҳум дарвоза медроен аз тарафи дасти рост якм қатор инами якм одам мешава хади десте намадела кучхо хушран сарафанчикора дестен чихо необычнян гуфтестам ко аз синфи 1 то синфи 11 размер ҳаст 120 сомона кофточко инам хе фасонакои хушру ҳамаги 40 сомон шудагай дар ҷои азиза размер кам мондагай духтаро нигоҳ кунен охи чихе хушручаан нархаш ҳамаги оригинало фасонако мана ҳамаги нархаш 40 сомоне каседа дар курай инам хе 40 сомони биёен бинен харидорӣ кунен духтаро раҳмат меген хушрувай качествашам хичам нигоҳ кунен чихе необычнян 40 сомон ҳамаги 40 сомон борои оригинал дора азиза духтаро мана марамат оригиналора нигоҳ кунен чихе хушрувай тамоми фирмаҳо ҳастай фақат ҳамёш скидка шудагай мақсад ё 40 сомония шумо биёен нигоҳ куненда ваям ҳастай такпушоям ҳастай ҳамаш турецки ина кофточкаву дигару ҳамаш ино перлонан ина ваё калготкиву такпушу дигарош хулас бозори Корвон тарафи Тилобозор тамошобино нӯҳум дарвоза аз тарафи дасти рост якм қатор якм одам мешава азиза ина биёен бинен харидорӣ кунен сарафанчикое ки мекофтен базаркицои 400 сомон ина ҷои асосича ёфтам 280 сомон бовар мекунен 280 сомон турецки тоза сарафанои дарози хушруки то синфи 11 ҳастай тамошобино инам нигоҳ куненда иҷа як гала моделай бо ай ҳамаи моделош сетаи расветкай сери темно-сини сё марамат кадомеда дар кораи ганда хушру гуфтигапо ганда фасон марамат бихезен биёен пеши азиза бозори Корвон духтарак бора худаш мебиёра арзон борош бозори Корвон тарафи Тилобозор инами нӯҳум дарвозаи Тилобозор медроен ку духтаро аз тарафи дасти рост якм қатор якм одам мешавад ай духтарак мана марамат любои намуди сарафанчикои фасони боима ҳастай дарозаки фасонако нархаш ҳамагӣ барои шумо 280 сомон ам бори 400 сомон ира бинен охи 280 сомон ира бинен ин шаишта хушрой дизайни навай бо мана марамат ай ҳамаш сетаи расветка дора ина иҷада бо дигар намудош ҳастай баъд ин тараф да бинен тройкаву четвёркаош ҳастай ина қисма бинен охи чихе бор бисёр дора сарафанчикои болора кози нишон надодам нигоҳ куненда уҷадам чихе бисёрай хулас суроғара фаҳмондум тона либоси мактаби дар кортон боша оригинал марамат инамиҷа биёен раҳмат меген борошон хушрувай
кофточкаи размерои калон бренди Денисау ва ястай Саша мана марҳамат бинен чӣ хушруча размерои калон барои синфҳои болоӣ нархошон 220 сум не нархошон аз 130 сомон то 150 сомона мана марҳамат ҳам стилои классика дора ҳам оверсайз дора мана бинен да интихобаш чӣ хел зиёда качествош люксай хахтони фирмора медонен ина каседа дар корай ҷои азиза биёен тамошобино дар ҳақиқат ҳам азиза бораи хушрӯ дора нигоҳ кунен перлон ами калготкиёшу майкаву дигару дигар ҳама чиша дора як бор бинен борош 80% турецки оригинали мехед тозаи фасонояй ана 20% дигаш боша бори гуанжовай мана марҳамат хушруча борош каседа дар курай суроғаи хварака мефаҳмонумтона даст якмай бора худаш меоварда я борак биненда чӣ хушрат борош бозори корвон тарафи ай қахшруана идбойкош бозори корвон тарафи вай мешавад тило бозор нӯҳум дарвоза аз тарафи дасти рост якм қатор ами якм магазин мешавада хулас пиҷакам дора дидем пиҷакои хушрӯ дора сарафанчикои фасон дора ҳама чизош ина наличи хушрӯ модело беҳад бисёр бори оригинал тамошобино ина ҳози кофточкора нишон метиҳам ина медонам ки бисёриё ҳамхе оригиналора мекованд марҳамат ҳами оригинало ай нархои будагишон беҳад арзон денисое ки 180 сомона иҷода 130 сомона ҳам сашаш ҳастай ҳам денисаш ҳастай хулас нигоҳ кунен 130 сомон моделои 2027 алакай нигоҳ кунен чихел необычнякай навора то охира тамошо кунен оз иҷода туркиёи фасони 250 сомон арзонай нишонтон метам хулас нигоҳ кунен ҷои азизада ганда борои фасон будай мана марҳамат и кофточкошуна нишонтон додесам иҷа биёенку янаму двойкаву тройкаву сарафанчикои хушрӯ доранд ба дараҷаш фасон аёхе нигоҳ кунен ино 130 сомони ана акнун инами чиз 200 сомон 250 сомонай турецки тоза мана бинен чихел необычнякай бо дигарошам нишонтен ҳози иҷада турецкиотон 180 сомая 160 сомон тамошобино ина турецкиои фасонакои хушрӯакои 200 чанд сомон 160 сомон тамошобинони азиз иҷада нигоҳ куненда тройка сарафанчик ҳамаш бори брендай мана марҳамат ҳаму брендо мисол нархошон дастрасай да мақсад 50 сум 100 сомон арзонай нисбатан ба дигар ҷора мана марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен суроғара мефаҳмонам бозори корвон тарафи тилобозор наҳум дарвоза аз тарафи дасти рост мешава инами якм қатор ҷои азиза якм одамай як боракак биненда иҷода мо ҳамаи моделоро нишон надодем шуморо якчанд варианта нишон додем леки иҷода ганда бисёрай моделои фасон ира бинен кофточкора бинен чихо хушруча марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои хоҳарак ҳастай метавонен занг бизанен бо катифичон гап занен